Худованд гуфта будааст: хонаи ман дар рӯи замин масҷид аст ва меҳмонони ман он касоне ҳастанд, ки дар дохили ӯ намоз мехонанд, дар дохили ӯ зикри Худо мекунанд. فطوبى لعبد تطهر في بيته ثم جاءني الزائره. Худо мегӯяд: хуш ба ҳоли он бандае, ки дар хона дар беҳтарини сурат таҳорат мекунад, ба масҷид ҳозир мешавад. Худо мегӯяд: فطوبى لعبد, хуш ба ҳолаш, ки агар ин аъмола ӯ банда чикор мекунад, анҷом медиҳад, баъд аз он зиёрати ман меояд. فحق على المزور أن يكرم زائره. Бандагони ман, вақте шумо дар хонадон меҳмон дошта бошед, Худо мегӯяд, оё шумо меҳмонтонро икром намекунед? Оё дар пеши меҳмонтон беҳтарини он неъмате, ки дар хона дорен, ҳозир намекунед? Албатта мекунед. Фаромӯш накунед, ки шумо бандагони ман ҳастед ва ман ҳам бар худам меҳмоннавозӣ дорам. Меҳмоннавозии ман бӯстонсарои ҷаннат ва неъмати ҷаннат аст, ки фақат марг дар шумо сабаб шудааст, ки бар пеши ман омада наметонед. Ва илло чанголи марг дар шумо зад, шуморо ман дар бӯстонсарои ҷаннат ҷо мекунам, аз неъмати ҷаннату мехӯронам.